салом дӯстон, чанд рӯз пеш дастаи Интер Майами ки дар ҳайати он Лео Месси бозӣ мекунад, аз дастаи Синсинати шикаст хӯрд. Ин рақобат барои Интер Майами барои баромадан ба марҳилаи плей-офф бисёр муҳим буд. Интер мағлуб шуд ва ба даври плей-офф набаромад. Акнун дастаи мазкур танҳо ду бозии дигар дораду халос. Дар сурати баромадан ба даври плей-офф, Месси бо ҳамдастагонаш барои зинаҳои болоӣ мубориза мебурданд. Дар ин замина гапу сару садо дар бораи бозгашти Месси ба Барселона зиёд пайдо шуд. Гӯё дар равзанаи трансферии зимистона имконияти бозгашти Лео ба дастаи Барса дида мешавад. Дар бораи ин ва дигар хабарҳои муҳим аз видеои имрӯзаи мо маълумот пайдо карда метавонед. Лайки қиматбоҳои худро гузоред, мо бошем сар мекунем. Дӯстон, футболи бошгоҳӣ ба танаффус рафт, аммо бозиҳои мунтахабҳо наимонанд ки мо зиқ шавем. Лидерони гурӯҳи А Испания ва Шотландия байни худ зурро муайян мекунанд. Хорватия Туркияро пешвоз мегирад, Фаронса ба меҳмонии Нидерландия меравад, а Украинаро бозӣ бо Македонияи Шимолӣ интизор аст. Чӣ гуна сенсатсияҳо боро мунтахабҳо тайёр карданд. Тамошои рақобатҳоро бо 1x боз ҳам ҷолибтар гардонед. Дар он ҷо регистратсияи осон, пур кардани маблағ аз тамоми гӯшаву канори дунё, вале аз ҳам муҳим, бонус то ҳаҷми $100 дар аввалин пардохт бо промокоди AMG 0777 ссилкаи бозӣ дар комментарияи ин видео. Месси метавонад то охири мавсим дар дастаи Барса дар аренда бозӣ кунад, аммо оё ин кори мешудагӣ аст? Агар дар сари он андеша кунем, охир Месси бозингари 18-сола нест ки аз аренда ба аренда биравад. ӯ аллакай ба кулли олам собит кард ки дар олами футбол чӣ натиҷаҳо дорад. Аз нигоҳи Барса агар ба ин масъала назар андозем, пас боз ҳам овардани Месси ба Каталония боз мушкилтар менамояд. Барселона бояд приоритети худро бидонад. Чунон менамояд ки айни замон интихоби якум барои каталониҳо ба дастаи якум овардани Виктор Роке бошад. Ҳатто агар Барса хоҳиши бузурги баргардондани Мессиро ҳам дошта бошад, аз нуқтаи назари молиявӣ ин кори мушкил ба назар мерасад. маоше ки бояд Барса ба Месси бидиҳад, он дар қоидаҳои Ла Лига барои Барса бо назар дошт ки мушкилиҳои ин метавонад проблемаҳои калон орад. ҳатто агар Месси ба кам кардани маош розиам шавад, дар ин сурат ҳам ҳатто овардани ӯ ба Барса аз нигоҳи молиявӣ барои даста хеле мушкил мешавад. Интер Майами дар сурати рафтани ин бозингар ба Барса албатта розӣ нахоҳад шуд ки то охири мавсим маоши ӯро бидиҳад. Умуман даста ҳавасманд нест ки Леоро ба Каталония ҷавоб диҳад. Сармураббии даста Херардо Мартино ишора кард ки агар Месси ба Каталония равад, танҳо барои истироҳат кардан ва ё дидани дӯстону наздикон. Дигар дар ин бора ӯ чизеро намедонистааст. Пеп Гвардиола акнун мехоҳад кишвари чорумро тасхир намояд. Ҳама медонад ки гап акнун дар бораи кишвари Италия меравад. ӯ дар Испания, Олмон ва Англия исбот кард ки як даста метавонад солҳо дар тахти футболӣ бошад. Аз Гвардиола дар бораи кор дар Ювентус пурсон шуданд. ӯ дар ҷавоб чунин гуфт: ба ман Италия хеле писанд аст. Он ҷо хӯроки хеле бамазза мепазанд. обу ҳавоам бад нест. Дар вақти рухсатии меҳнатӣ ман дар он ҷо вақт гузарониданро дӯст медорам. метавон ба хулосае омад ки Гвардиола ба Ювентус омада ин тимро аввал ба тахти футболи Италия ва пасон ба садри Аврупо мебарорад. Аммо дар ин бора агар чуқуртар фикр кунем, оё айни замон Ювентус шароити иҷро кардани талаботҳои Гвардиоларо дорад? Гвардиола бо он машҳур аст ки ҳаятро барои худ ҷамъ мекунад. ҳар дастае ки он ҷо Пеп кор кард, бозингарони хоси худро овард ва бо онҳо натиҷа дод. фарз кардем тобистони соли оянда Гвардиола ба Ювентус меравад. дар аввалин равзанаи трансферӣ ба ӯ 200-300 миллион евро дар кор аст. аммо дастаи шаҳри Турин айни замон чунин иқтидори бузурги молиявӣ надорад ки дар як фасли трансферӣ 300 миллион харҷ кунад. барои ин дар ҳамин шабу рӯз кори Пеп дар Ювентус танҳо орзуву ҳавас аст. Винисиус Жуниор дар дастаи Реал Мадрид худро хушбахт эҳсос мекунад. ӯ аз ин тим ба ягон ҷо рафтанӣ нест ва чандин маротиба ишора кард ки мехоҳад легендаи Реал Мадрид шавад. бозингари бразилӣ дар ин роҳ устувор қадам мемонад ва ҳар мавсим бозиаш беҳтар мешавад. тибқи хабарҳои Фабрицио Романо, бозингари бразилӣ ва Реал Мадрид аллакай шартномаи нав ба муддати дароз имзо карданд ва аммо дар бораи он то ҳол расман ягон маълумоте нест. сабаби асосии бозиҳои тимҳои мунтахаб мебошанд. Вини ба ҳайати мунтахаби Бразилия рафт ва Реал Мадрид ба хулосае омад ки дар мавриди имзои шартномаи нав бо футболбоз пас аз танаффуси футболи бошгоҳӣ ҳарф зананд. гуфта мешавад ки пас аз бозиҳои тимҳои миллӣ дастаи шаҳри Мадрид дар бораи ин шартнома расман хабар нашр хоҳад кард.
قرارداد نوی وینیسیوس با روزگی طرفین امضا شد. یگان مشکلی نیست و جانب‌ها با شرط و طلبات‌های همدیگر راضی شدند. در موسم جاری نتیجه‌های وینی ضعیف‌ترند. این با سبب آنکه بازیگر برزیلی با سبب آسیب چند ماه در میدان نبود. پس از بازگشت از شفاخانه وینیسیوس جونیور باز با زدن گل‌ها آغاز کرد. بر ضد اوساسونا که ریال آخرین بازیش را با این تیم گذراند، فوتبالباز برزیلی با زدن گل دست یافت که برایش در موسم جاری دوم بود. криштиану роналдо новобаста ба синну сол мехоҳад дар чемпионати ҷаҳони соли 2026 иштирок намояд. Он вақт ҳамлагари португалӣ аллакай 41 сола мешавад. дар ин бора пойгоҳи Al-Arabi хабар медиҳад. тибқи маълумоти ин сарчашма, криштиану роналдо пеш аз ба мунтахаби португалия рафтан ба дастаи Ал-Наср ишора кардааст ки мехоҳад дар ин тим корномаи худро идома диҳад. ӯ нақша дорад ки бо Ал-Наср то соли 2027 шартномаи ҳамкориро тамдид созад ва дар чемпионати ҷаҳон ба ҳайси футболбози Ал-Наср иштирок намояд. дар 41 солагӣ криштиану чӣ гуна метавонад ба даста кӯмак намояд? Инҷо мо Португалияро дар назар дорем. дар Ал-Наср ин футболбоз то 45 солагиам лозим аст, чун гапи асосӣ сари таъсири ӯ ба имиҷи чемпионати Арабистони Саудӣ меравад. аммо дар ҷоми ҷаҳон бозигарони ҷавони мисли Жота ва Рамош ки то он вақт онҳо ҳам сесолӣ камон хоҳанд шуд, мавқеи танг хоҳанд дошт. Роналдоро ба ҷоми ҷаҳони соли 2022 барои хизматҳои шоён бурданд. Нахот ба ҷоми ҷаҳони 2026 ҳам бо ин сабаб равад. агар португалиҳо дар мондиал боз ноком шаванд, ҳамаи ангуштҳо боз ба тарафи Криштиану ишора хоҳанд кард. ба ҳамин тамом бори дорам ки иҷодкории ман ба шумо писанд меояд. лайк, комментария ва дар канал обуна шуданро аз ёд набароред. бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гаиров. хайр бародарон, дар паноҳи Аллоҳ.